салом ҳамдиёрони азиз, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳоям дастрас шавад. корхонаи тавлиди алюминии Тоҷикистон Талко ниҳоят интизори бисёрсолаи худро бароварда сохт. ба маблағгузории як ширкати давлати Чин дар давоми 2 соли оянда ин корхона навсозӣ мешавад. созишномае ки моҳи апрели имсол дар Пекин имзо шуд, рӯзи 15 июн дар мулоқоти роҳбарони Тоҷикистону Чин дар Душанбе ба тавсиб расид. санади миёни Талко ва ширкати Green Ensheld $545 миллион арзиш дошта барқарорсозии сахт хатти истеҳсоли алюминро дар ҳаҷми 300 000 тонна дар як сол пешбинӣ мекунад. ин созишнома яке аз муҳимтарин дастовардҳои Тоҷикистон дар бахши нави ҳамкориҳо бо Чин аст, ки қарздиҳандаи асосии Тоҷикистон ва сармоягузори муҳими кишвар мебошад. ҳаҷми умумии қарзҳои берунии Тоҷикистон дар моҳи апрели имсол $2 миллиард 915 миллион ба ҳисоб шуда, 80% он марбут ба Чин аст. созишномае ки бо буҷаи ҳангуфт мисли бисёр шартномаҳои дигар ҳамкорӣ бо Чин саволҳои дар заминаи шарту шурути ин созиш ва боздеҳии Тоҷикистон эҷод мекунад. алҳол рӯшан нест, ки тарафи Чин дар ивази чунин сармоягузорӣ ба навсозии Талко чӣ хоҳад гирифт. маҳсулот оё назорат ба кори корхона? коршиносон масъаларо пурра таҳлил карда наметавонанд, чун шартҳои созиш эълон нашудааст. алюминий дар баробари нахти пахта яке аз маҳсулоти муҳими содироти Тоҷикистон ба шумор меравад, вале солҳои охир нархи он дар бозори ҷаҳонӣ коҳиш меёбад. дар матҳи стратегии нави иттиҳоди аврупо ҳам гуфта шудааст, алюминий маҳсулоти асосии содироти аз Тоҷикистон ба ИА буда соли 2007 дар ҳаҷми €268 миллион, вале соли 2018 дар ҳаҷми €47 миллион содирот шудааст. ба навиштаи муаллифони гузориш, ин нишон дод бо далели пайваста коҳиш ёфтани нархи алюминий шадидан кам шудааст. дар ширкати Талко мегӯянд, даромади корхонаи алюминии соли 2018 ҳамагӣ $18 миллион ташкил додааст, ки дар сатҳи ҷумҳурӣ ноҷиз аст. аз коҳиши даромади корхонаи президент Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи натиҷагирии соли 2018 интиқод карда буд. дӯстони азиз, ин буд наворҳои имрӯзаи мо. ман шуморо хушомадед мегӯям. обуна шуданро фаромӯш накунед, и лайк монданро фаромӯш накунед, то ки ба дигарҳорам дастрас намояд. вале шумо чӣ фикр доред дар бораи ин чиз? корхонаи алюминии Тоҷикистон ки чӣ хеле ки мебинед 80% дар дохили Чин мебошад ва 20% боқӣ мондааш бар Тоҷикистон ранги